дуруд ба кулли дӯстдорон ва ҳаводорони SMT онлайн. имрӯз 8 майи соли 2022 аст ва мо мехоҳем шуморо оиди ҳолати имрӯзаи қурби асъод огоҳ намоем. ба канали мо обуна шуданро фаромӯш насозед. мо шурӯъ мекунем. алиф бонк 100 евро баробар ба 1270 сомонӣ, 100 доллар баробар ба 1190 сомонӣ, 1000 рубли русӣ баробар ба 167 сомонӣ. Бонки Эсхата 100 евро баробар ба 1280 сомонӣ, 100 доллар баробар ба 1190 сомонӣ, 1000 рубли русӣ баробар ба 162 сомонӣ. Душанбе Сити 100 евро баробар ба 1280 сомонӣ, 100 доллар баробар ба 1190 сомонӣ, 1000 рубли русӣ баробар ба 162 сомонӣ. Амонат бонк 100 евро баробар ба 1315 сомонӣ, 100 доллар баробар ба 1274 сомонӣ, 1000 рубли русӣ баробар ба 150 сомонӣ. Орион бонк 100 евро баробар ба 1310 сомонӣ, 100 доллар баробар ба 1235 сомонӣ, 1000 рубли русӣ баробар ба 155 сомонӣ. Спитамен бонк 100 евро баробар ба 1284 сомонӣ, 100 евро баробар ба 1264 сомонӣ, 100 доллар баробар ба 1180 сомонӣ, 1000 рубли русӣ баробар ба 167 сомонӣ. Коммерс бонк 100 евро баробар ба 1260 сомонӣ, 100 доллар баробар ба 1219 сомонӣ, 1000 рубли русӣ баробар ба 120 сомонӣ. Бонки Ҳуммо 100 евро баробар ба 1330 сомонӣ, 100 доллар баробар ба 1240 сомонӣ, 1000 рубли русӣ баробар ба 106 сомонию 50 дирам. Бонки Имон Интернешнл 100 евро баробар ба 1300 сомонӣ, 100 доллар баробар ба 1220 сомонӣ, 1000 рубли русӣ баробар ба 150 сомонӣ. Бонки Байналмилалӣ 100 евро баробар ба 1270 сомонӣ, 100 доллар баробар ба 1230 сомонӣ, 1000 рубли русӣ баробар ба 140 сомонӣ. Сбербонк 100 евро баробар ба 6870 рубл, 100 доллар баробар ба 6507 рубл, 100 сомонӣ баробар ба 588.2 рубл. ба ҳамаи шумо рӯзи хубу осударо хоҳонем. Ба канали мо обуна шуда зангуларо пахш намоед, то аз ҷолибтарин видеоҳои мо бохабар бошед ва дар қисмати шарҳ метавонед фикру дархостҳои хешро ба мо равон кунед. Инчунин дар канали мо видеоҳои нархи бозор, обу ҳаво ва топ 10-ро пайгир бошед. То рӯзи дигар, худо нигаҳдор.